вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мулоқот бо интихобкунандагон доир ба рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ, аз ҷумла вазъи сиёсати дохилию хориҷии кишвар, татбиқи сиёсати самаранокии молиявӣ, ҷалби бештари сармоя, рушди устувори соҳибкорӣ ва дигар самтҳои афзалиятноки тараққиёти мамлакат табодили назар намуданд. Дар воқеъ, маҳз бо ибтикор ва ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин давра Тоҷикистон ба дастовардҳои бузург ноил шуда, ҳадафҳои стратегияи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлоли давлатӣ дар амал татбиқ гардид. вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар суханронии хеш оид ба тарбияи фарзандон дар роҳи меҳанпарастӣ, дастгирии ятимону бепарасторон, аз бар кардани илму дониш, ободиву созандагии ватани маҳбуб, таъмини волояти қонун, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ изҳори назар намуданд. вакилон дар суханронии хеш аз ҷумла таъкид доштанд, ки нақши Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ташаккули парламентаризми навину миллии тоҷик, заминаҳои устувории ҳуқуқи кишвар ва бунёди давлати муосири тоҷикон бузург аст. зеро Тоҷикистон зина ба зина дар фаросои татбиқи сиёсати дурбинонаи ин абармарди беназиру нотакрор муҳимтарин меъёрҳои ҷаҳонии низоми қонунгузориро татбиқ намуда, ба таъсиси парламенти касбӣ дар мамлакат роҳ кушод, ки он ба тамоми талаботи низоми сиёсати байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. ҳанӯз дар рӯзҳои нахустини таъсиси кишвар рамзҳои давлатӣ ҳамчунин Конститутсия, қонуни асосии мамлакат қабул ва барои рушди минбаъдии давлатдории заминаи боэътимод гузошт. татбиқи ҳадафҳои стратегияи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки баҳри пешрафти ҷомеаи мо равона гардидааст, имконият фароҳам овард, ки тамоми соҳати мухталифи хоҷагии халқи мамлакат рушд ёбад. дар ин давра маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 150 миллиард долларро дар бар гирифт. шумори муассисаҳои олии кишвар ба 48 адад расонида шуд. бо фармони сарвари давлат аз соли 1999 баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа имконият фароҳам овард, ки дар мақомоти идоракунии давлатӣ 25% кормандонро занон дар бар гирифта, аз ҳисоби умумии соҳибкорон бошад 30% онро низ занон ташкил медиҳад. дар ин давра 4,1 миллион ҷойи кори нав таъсис дода шуд. гуфта шуд, ки мардуми шарафманди мамлакат ҷашни миллии 35-солагии истиқлоли давлати Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ сазовор ҷашн мегиранд.